Дуруд бинандагони азиз ва ба барномаи ахбори озодӣ хуш омадед. Имрӯз 27 март аст ва дар 15 дақиқаи баъдӣ ин мавзӯъҳоро баррасӣ хоҳем кард. Ки будани ҷасадро муайян карданд ва зоҳиран фарди гумонбар дар куштор низ дастгир шудааст. Омадам бо ҳамаро ҳуй кардам, кафана ҳайсар дидам ки задагиай ҳамаш маибай. Баъд рафтан он бачаро қапиданд. Овардан он бача показани додагие ки ман задамша. По дар занҷир садҳо муҳоҷирони боздоштшуда дар марказҳои муваққатии Русия ба кунҷи фаромӯшӣ афтодаанд. Ва дар Ҳиндустон онҳоеро ки талаботи карантинро нодида мегиранд, бо мушту лағат ва калтак тарбия мекунанд. Имрӯз 25 узви Маҷлиси Миллӣ, палатаи болоии парлумон интихоб шуданд. Яке аз онҳо Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбест. Мақомот гуфтанд, дар овоздиҳии имрӯз 217 вакил аз Душанбе ба ҷонибдорӣ аз писари калонии президенти Тоҷикистон овоз доданд. Ба ҷуз вай 4 нафари дигар аз навоҳии пойтахт узви Маҷлиси Миллӣ интихоб шуданд. Ба тахмини бисёре аз сиёсатшиносону таҳлилгарони тоҷик, мумкин аст Рустами Эмомалӣ дар ояндаи наздик раёсати Маҷлиси Миллиро ба ӯҳда бигирад ва ба нафари дуввум дар кишвар табдил ёбад. Рустами Эмомалӣ аз соли 2017 вакили Маҷлиси Душанбест. Аз як мансаб ба мансаби баландтар таъин шудани ин писари Эмомалӣ Раҳмон интиқодҳоеро ба бор овардааст, ки то куҷо таъиноти мазкур ва пешбарии дигар фарзандони президент ба мансабҳо амале бар пояи шоистасолорӣ аст. Наздикони як сокини 27-солаи Душанбе, ки чанд рӯзи пеш акси ҷасадаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ мечархид, аз мақомоти интизомӣ муҷозоти омили марги ӯро талаб доранд. Ҷасади Диловаршо Шомировро дар кӯча пайдо карда буданд. Баъди ин раёсати корҳои дохилии Душанбе эълон намуд, ки ҷавон бар асари беморӣ ҳалок шудааст. Ҳарчанд ба гуфтаи наздикон дар сару рӯи ҷасад осори лату кӯб баръало ба чашм мехӯрд. Ташхиси дубора маълум кард, ки марги Диловаршо маҷбурӣ аст. Зарангези Наврӯзшо ва Барод Юсуфӣ дар ин бора мегӯянд. Як ҷавони сокини ноҳияи Рӯдакӣ дар робита ба марги Диловаршо Шомиров гумонбар ва боздошт шудааст. Акси ҷасади Диловаршо, сокини 27-солаи Душанбе, 5 рӯзи пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезад, то шиносоӣ шавад. Буровардам урам, ҳушима рафт. Ба намедонам дига чӣ гапа, чӣ хабаре. Ба гуфт ки рӯз бача гуфт ки буре ай 15-ам корпуси Қараболо врачоям эксперт чизош ҳамаш ҳамунҷода. Қаблан дар пайи ташхиси тибби судӣ ба наздиконаш марги Диловаршо Шомировро бар асари сактаи мағзӣ шарҳ доданд. Пайвандонаш мегӯянд, дар бадани фарзанди марҳумашон осори латукӯбро ошкор ва дархости ташхиси такрорӣ карданд. Ва вақти шуштанда хун шуста будемша, дидем ки параи сараш дуромадагиай, болои сараш гӯш шикастагӣ. Мо омадем, экспертиза файрод кардем, омадан дидан ки точно задагиай дуюм карата. Омадан бо ҳамаро ҳуй кардем, кафана ҳайсар дидан ки задагиай ҳамаш маибай. Баъд рафтан он бачаро қапиданд. Овардан он бача показани додагие ки ман задамша. Мақомоти раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе боздошти як ҷавон дар марги Диловаршоро тасдиқ кард. Ба гуфтаи мақомот, ин ҷавон ҳамроҳ бо Диловаршо дар як нуқтаи мошиншӯӣ якҷо кор мекард ва дар пурсишҳои аввалӣ иқрор кардааст, ки дар пайи як баҳс сари шустани мошин бо ҷавони марҳум муноқиша дошт. Наздикон ҷасади Диловаршоро пас аз 2 рӯзи ҷустуҷӯ тавассути як эълон дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо карданд. Ҷасади Диловаршо Шомировро тақрибан соатҳои 11 шаби 22 март яке аз сокинони кӯчаи Назаршоев, воқеъ дар наздикии корхонаи насоҷӣ ё текстил, дар ана ҳамин ҷо пайдо карданд ва шоҳидон мегӯянд, ҳамон замон ба ёрии таъҷилӣ занг заданду ҷасадро ба сардхона интиқол доданд. Диловаршои марҳум 2 моҳи ахир дар як нуқтаи шустушӯи мошинҳо кор мекард. Ҳамкоронаш мегӯянд, рӯзи сар задани ҳодиса байни ӯ ва ҳамкори гумонбарашон дар ҷои кор ҳеҷ муноқиша мушоҳида накардаанд. Қатимон як моҳ ё 2 моҳ кор мекард. Бачаи хуб буд, қатъи ягон кас ҷанг кардагӣ набуд, ягон камбудиам надошт. Ҳар душан бачаи хуб буд. Агар ай даҳани ягон кас дига мешунавидум, ки агар хе ҷанг шидагӣ, ман бовар намекардам, намедонам. Наздикони Диловаршоҳи марҳум мехоҳанд қазияи фарзандашон мушикофона ва воқеъбинона тафтиш шавад ва агар касе дар марги ӯ гунаҳгор аст, бар асоси қонун муҷозот шавад. Онҳо бовар надоранд, ки ин кор бо дасти як нафар анҷом шуда бошад. Барои чи духтуро ба ҷо карданд? Барои чи нагуфтанд, ки дил шайтамон синяки даста диданд, гучи кафидагиро задагиро дидан, қоил нашиданд. Илтимос мекунам, президент ҳами кора ҷиддӣ бинем. Имрӯз бачаи мара карда, пага бачаи дигара мекунад. Мутахассисони Маркази ҷумҳуриявии ташхиси тиббӣ мегӯянд, дар ташхиси аввалӣ марги ӯ нишонаҳои инсулт ё сактаи мағзиро дошт, аммо санҷишҳои баъдӣ маълум кард, ки ӯ зарб хӯрдааст. Вале ба таъкиди ин мутахассисон, ҳанӯз хулосаи ниҳоии тиббии судии марги Диловаршоҳ эълон нашудааст. Дар робита ба ин қазия ҳоло парвандаи ҷиноӣ боз шуда, таҳқиқ идома дорад. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Шурӯъ аз имрӯз ба хотири ҷилавгирӣ аз тавсияи бемории COVID-19 парвозҳои нақшавӣ ва ғайринақшавӣ аз Русия ба хориҷа манъ шуд. Ҳомиёни ҳуқуқ дар Русия аз муҳоҷирон хостанд, ки беҳуда ба фурудгоҳ нараванд, зеро бо рафтан ба фурудгоҳ хатари гирифтории ин муҳоҷирон ба коронавирус имконпазир аст. Дар ҳамин ҳол ҳамкори мо аз телевизиони «Настоящее время» Арслан Мударисов дар бораи муҳоҷироне нақл мекунад, ки дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ ба ҳоли худ гузошта шуданд. Гузоришро Маҳмадвафо Раҳматзода тақдим мекунад. Ҳомиёни ҳуқуқ ва пайвандони муҳоҷирон дар Русия аз он банги изтироб мезананд, ки садҳо нафар дар боздоштгоҳҳои муваққатӣ банд мондаанд. Марзҳои баста интиқоли онҳоро ба кишварҳояшон ғайриимкон кардааст. Амалан барои як қонунвайронкунии маъмурӣ ин муҳоҷирон маҷбуранд ба муддати номуайян дар боздоштгоҳ бимонанд. Хоҳари Фирӯз як моҳ мешавад дар боздоштгоҳи муваққатист. Ӯ мегӯяд, онҳо аз қабл кӯшиш карданд барояш билети баргаштро бихаранд, вале монеаҳои бюрократӣ иҷозат надоданд. Ҳоло бинобар манъи парвозҳо ихроҷи ин муҳоҷирзан ба ватан номумкин шудааст. Пайвандон аз вазъи сиҳатию нигаронанд, зеро маълум нест марзҳо то кай баста мемонанд. Нигаҳ доштани онҳо дар боздоштгоҳ то ин муддат ҳеҷ маъно надошт. Мо барояш билет мехаридем ва ӯ ба ватан бармегашт. Ӯ кӯдакони хурдсоли худро ба падару модар гузошта буд. Онҳо хеле нигаронанд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ҳоло садҳо муҳоҷир айни ҳамин вазъиятро доранд. Чанде пеш кӯшиши фиристодани гурӯҳе аз онҳо ба ватан бенатиҷа анҷом ёфт, зеро ҳавопайморо ташкил накарданд. Одамон маҷбуранд, ки ҳадди ақал то 1 май мунтазир бошанд, ки кай карантин ба поён мерасад, марзҳо боз мешаваду ҳавопаймо парвоз мекунанд. Кормандони боздоштгоҳҳои муваққатӣ низ дақиқан намедонанд, ки кай ва чӣ гуна сарнавишти боздоштшудаҳо ҳал хоҳад шуд. Ин муҳоҷирон ҳоло дар бунбаст қарор гирифтаанд. Аз як сӯ онҳо ҳақ доранд, ки ҳарчи зудтар аз Русия ба ватан интиқол дода шаванд, вале аз тарафи дигар ин ғайриимкон аст. Ба бовари таҳлилгарон, ба ҷуз аз ҳомиёни ҳуқуқ ва наздикон, дар гумон аст, ки ба ин зудиҳо сарнавишти ин муҳоҷирони боздоштшуда касеро ба ташвиш гузорад. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред ва ҳоло меравем ба Ҳиндустон, ки дар он ҷо шумораи гирифторони бемории COVID-19 садҳо нафарро ташкил медиҳад. Кормандони пулис дар ин кишвар онҳоеро, ки талаботи карантиниро риоя намекунанд, ба мисли ҷинояткорон бархурд менамоянд. Баъзан барои тарбия калтак ҳам истифода мешавад. Искандари Хоҷамирзода тафсилот медиҳад. Полиси Ҳиндустон калтак дар даст аз сирояти коронавирус ҷилавгирӣ мекунад. Сарвазири Ҳиндустон Нарендра Модӣ бо мақсади мутаваққиф намудани тавсияи коронавирус, ки ангезаи бемории COVID-19 мебошад, сар аз 24 март ба муддати 3 ҳафта дар Ҳиндустон таътил ҷорӣ намудааст. Мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот дар саросари кишвар постгоҳҳо бунёд намуда, ба истиснои афроди машғул бо корҳои ниёзи аввалия ба рафтуомади мардум роҳ намедиҳад. Афсарон ба воситаи калтак ва мушту лагат афроди нодидагирандаи карантинро ба истилоҳ тарбия мекунанд. То оғози таътил дар Ҳиндустон 562 ҳодисаи гирифторӣ бо COVID-19 тасдиқ шуда, камаш 11 нафар аз ин беморӣ ба ҳалокат расида буд. Сарвазир Модӣ ва коршиносони соҳаи беҳдошт ҳушдор медиҳанд, ки агар дар Ҳиндустон чораҳои шадиди ҷилавгирӣ аз пандемияи COVID-19 андешида нашавад, вазъ дар ин ҷо мисли Чин, Италия ва Испания хоҳад шуд. Тибқи омори соли 2013 дар Ҳиндустон беш аз 1 миллиарду 358 миллион нафар иқомат доранд. Дар Ҳиндустон мавҷи аввали сирояти коронавирус ба Деҳлии Нав, Мумбай ва дигар шаҳрҳои бузург рост омад. Ҳоло шаҳодат зиёд аст, ки бемории COVID-19 дар шаҳрҳои хурд низ зуҳур намудааст. Дар наворҳое, ки хабаргузории Рейтерс нашр кардааст, дар баъзе постгоҳҳо хилофкоронро ба мисли наваскарон дар артиши шӯравии собиқ ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш маҷбур мекунанд. Дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва фурӯшгоҳҳои шаҳрҳои бузург мақомдорони ҳиндӣ назорат мекунанд, ки муштариён аз ҳам масофа гирифта қабл аз вуруд ба биноҳо тақозоҳои санитариро иҷро кунанд. Бар илова, рӯзи 26 март ҳукумати Ҳиндустон эълон кард, ки барои дастгирии иқтисоди ин кишвар ва ёрӣ ба 800 миллион мардуми камбизоат ба маблағи баробар бо 23 миллиард доллар кӯмак мерасонад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар вилояти Хатлон дар пасманзари бемории коронавирус хунсупорӣ коҳиш наёфтааст. Масъулини тандурустӣ мегӯянд, дар ҷануби кишвар баръакс ихтиёран барои дигарон супоридани хун зиёд шудааст. Донорҳои собиқадорро барои ин хизматашон қадрдонӣ мекунанд. Вале баъзеи онҳо танҳо ба он хотир меоянд, ки хунашон барои як нафар ҳатман зарур мешавад. Гузориши Орзуи Каримро Зарангези Наврӯшо тақдим мекунад. Барои ин мардон хунсупорӣ одат шудааст. Онҳо ин корро на барои маблағ, балки барои кӯмак ба нафароне, ки ба хун эҳтиёҷ доранд, мекунанд. Гоҳо табибон ба донорҳои собиқадор ҷоизаву унвон медиҳанд. Саидвалӣ Ватанов 50 сол дорад ва ҳамчун хунсупорандаи ифтихорӣ ном баровардааст. Ҳар сол на кам аз 6 бор омада хун месупорем ё плазма супорида. Мо ҳарос надорем, чунки тарзи ҳаёти солимро пеш мебарем ва кӯшиш мекунем, ки ҳаёти як шахси дигарро наҷот диҳем. Сафармо Ғаюрова ҳам барои хунсупорӣ ба ин ҷо зиёд меояд. Ӯ барои сиҳатиаш ин корро мекунад. Мегӯяд, аксаран вақте дарди сараш пайдо мешавад, ба хунсупорӣ меояд. Барои саломатӣ мо хун месупорем. Насупорем, мо сармо дард мекунад. Мехоҳем, ки бирем ҳамин хайрот хун месупорем. Чанд сол шуд хун месупорем? Чанд сол шуд. Масъулини Маркази илмии ҷумҳуриявии хун дар шаҳри Бохтар мегӯянд, ки шумори хунсупорандагон нисбати соли гузашта бештар шудааст. Дар 2 моҳи ахир 60 нафар ихтиёрӣ хун супурдаанд. Ба гуфтаи масъулини ин марказ, овозаҳои ахир ва хабарҳои расонаҳо дар бораи коронавирус муштариёни онҳоро коҳиш надодааст. Бо ин вуҷуд ба сокинон барои эҳтиёт чунин машварат медиҳанд. Лекин мо ба тарзи худ, хеле ки дар оинаи нилгун мегӯянд, мо бояд мардума огоҳӣ кунем, ки гигиенаи шахсӣ худро ҳатман риоя кунанд. Ба нафароне, ки мисол пиронсол ҳастанд, ба нафароне, ки ба бемориҳо бисёр гирифтор мешаванд, бемориҳои шадиди роҳи нафас, муроҷиат кунем, ки мисол дар хонаҳои худ нишинанд. Ба беморони мисол хеле дар пеш қайд кардем, ҳарорати баланд дошта, атса зада, суфа зада дар алоқа набошанд. Дар вилояти Хатлон ҳудуди 2200 нафар хунсупорандаи доимӣ аст. Бархе барои дарёфти маблағ ин корро анҷом медиҳанд ва қисми дигар ҳам барои барқарор кардани саломатӣ ва ҳам кӯмак ба эҳтиёҷмандон. Инҷо барномаи ахбори имрӯзро ба поён мерасонем. То мулоқоти баъдӣ дар ҳафтаи нав, бинандагони азиз, шумо метавонед шабона рӯзи хабарҳои тозаро аз вебсайти Радио Озодӣ бихонед. Агар мехоҳед гузоришҳои рӯз ва ҷолибро тамошо кунед, пас ба Озодӣ видео канали махсуси мо дар Ютуб биравед. Бароятон азизон, дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳем ва то барномаи навбатӣ дар ҳафтаи нав, Худо нигаҳдоратон бошад. Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty.